ассалому алайкум тамошобинони азизи арҷманд, инак ба нашри пайғом мутаваҷҷеҳ бошед. Дар студия бо хабарҳо бо шумо Дилшода Ҳалимова, коргардон Исмоилҷон Холев. муовини якуми раиси вилояти Суғд Хол Ҳайдар дар ҷараёни сафари корӣ ба шаҳри Панҷакент аз рафти омодагӣ ба мавсими баҳор дар ҷамоати деҳоти Халифа Ҳасан шинос шуд. дар ҷараёни сафари корӣ ба Панҷакент муовини якуми раиси вилояти Суғд Хол Ҳайдар дар ҷамоати деҳоти Халифа Ҳасан бо рафти омодагӣ ба фасли баҳор аз ҷумла тоза кардани канали Халифа Ҳасан шинос шуд ва баъзе эроду маслиҳатҳои худро ба масъулони соҳаи кишоварзӣ аз ҷумла идораи беҳтиёҷи замин ва обёрӣ баён дошт. бояд тазаккур дод ки канали Халифа Ҳасан барои обёрии 2300 гектар замин пешбинӣ шуда, он ба масофаи 38.2 километр тӯл кашидааст. вобаста ба вазифагузориҳои роҳбарияти мақомоти иҷрои ҳокимияти дафтишар дар канали мазкур баъзе корҳои таъмиру азнавсозӣ анҷом дода, аз ҷумла 5 адад қубури обгузар сохта бештар аз 1 километр масофаи канал бетонпӯш карда шуд. новобаста ба ин аҳвол корҳои нотамом инҷо зиёданд ки бетонпӯш намудани 5.3 километр масофа, гузоштани 3 қубури обгузар, чанд корҳои дигар лозим аст ки онҳо минбаъд барои обёрии 620 гектар замин мусоидат хоҳанд кард. Хол Ҳайдар ҳамзамон ба рафти коркарди ниҳолҳо таваҷҷӯҳ намуда, аз фаъолияти пойгоҳии обкашӣ маълумот гирифт ва гуфт ки иҷрои дастури супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бобати таъмини амнияти озиқворӣ ки яке аз ҳадафҳои стратегии мамлакат ба ҳисоб меравад, азму субот ва масъулияти бештарро талаб менамояд. муовини якуми раиси вилояти Суғд Хол Ҳайдарро дар ин бозид иҷрокунандаи вазифаи раиси шаҳр Абдухолиқ Холиқзода, масъулони соҳаи кишоварзӣ ва обрасонӣ ҳамроҳӣ намуданд. сокинони маҳаллаи Навободи шаҳр дар оромгоҳи Сари Камар ҳашари умуми халқӣ гузаронида як миқдор корҳои ободониро анҷом доданд. гузориши мо дар ин бора. қабл аз оғози ҳашари умумихалқӣ бо иқдоми сокинони маҳаллаи Навободи шаҳр дар қабристони Сари Камар пирони рӯзгордида бо ҷонибдорӣ аз сиёсати созанду бунёдкоронаи президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон даст ба дов бароштанд, то ки ҳар як сокини Тоҷикистони соҳибистиқлол ҳамеша созандаву ободкор бошаду фаромӯш насозад ки қабристон ҷои андеша барои зиндагон аст. ин қабристон ба гуфтаҳои шоир як гап доранд ки барои зиндагон бояд бигӯям ки қабристон барои мурдагон нест, ки қабристон барои зиндагон аст, ки то донанд фардо қадрашон чист. касе набошад дар кадом вазифа кор накунад, чӣ миқдор зару зевару қасру кӯш надошта бошад, вопасин манзилаш қабристон аст. мусоҳиба бо як нафар ҳамин гуна мазмуну ҳамин гуна муҳтаво дошт. маҳалла ба ҳазор қасру манора созиям оқибат омада, мана ҳамин хонаи оқибат, мана ҳамин ҷара охира. он рӯз корҳои зиёди ободонӣ дар қабристони Сари Камар бо иқдоми сокинони маҳаллаи Навободи шаҳр анҷом дода шуданд, ки дар бораи онҳо барномаи алоҳида намоиш дода хоҳад шуд. гузориши дигари мо аз барномаи ахбори телевизиони Тоҷикистон гирифта шудааст, ки дар он аз хусуси дастгир шудани боз як нафар бо маводи мухаддир сару кор дошта нақл мекунад. мубориза бо гардиши ғайриқонунии маводи мухаддир ин мубориза барои солим нигоҳ доштани насли инсоният, наҷоти фарҳангу ҳуввияти миллӣ мебошад. имрӯз паҳнкунандагони маводи мухаддир ба бузургтарин сармояи миллату давлати ҳар як кишвар таҳдид менамоянд. чунончи 9 январи соли 2021 дар натиҷаи аз тарафи кормандони агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсияи ҷумҳурии Тоҷикистон гузарониндани чорабиниҳои оперативӣ ҷустуҷӯӣ дар манзили истиқоматии шаҳрванд Холиқо ва Холиса Обидовна воқеъ дар суроғаи шаҳри Бохтар, кӯчаи Файзалӣ Саидов, хонаи 22 зери хоки замини назди ҳавлигӣ пинҳонгоҳи махсус ошкор гардида, аз дохили он дар як зарфи алюминӣ, дар 9 бастаҳои полиэтиленӣ ва дар як бастаи алоҳидаи полиэтилении рангаш кабуд маводҳои сахткардашудаи рангашон сабз ва ҷигарӣ дарёфт ва гирифта шуд.
мувофиқи хулосаи экспертизаи раёсати ташхиси криминалистии вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии тоҷикистон аз 9 январи соли 2021 маводҳои мазкур ба воситаҳои нашадори навъи ҳашиш мансуб буда вазни умумии он 11 килограмму 676 граммро ташкил медиҳад. вобаста ба ҳолати дарёфти воситаҳои нашадори навъи ҳашиш парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда зимни тафтиши пешакӣ муайян гардид ки воситаҳои нашадори болозикр ба фарзанди холиқо ва холиса обидовна шаҳрванд зокиров шерзод султонович тааллуқ дошта ном бурда аз моҳи майи соли 2020 инҷониб барои содир намудани ҷинояти дар моддаи 200 қисми 4 банди д кодекси ҷиноятии ҷумҳурии тоҷикистон пешбинӣ шуда дар кофтуков қарор дорад. дар асоси далелҳои боэътимод нисбати зокиров шерзод султонович ба моддаи 200 қисми 4 банди д кодекси ҷиноятии ҷумҳурии тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда барои муайян намудани тобеияти тафтиши пешакӣ ба прокуратураи генералии ҷумҳурии тоҷикистон ирсол карда шуд. нимсолаи дуюми таҳсил дар муассисаҳои таҳсилоти миёнии умумӣ оғоз гардидааст. вазъи таълиму тарбия ва ҳолати муассисаҳои таълимӣ дар кадом сатҳанд? гузориши хабарнигорони мо аз муассисаи таҳсилоти миёнии умумии рақами 29 ба ин суол ҷавоб мегӯяд. 50 сол мешавад ки муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 29 фаъолият менамояду садҳо дастпарваронаш имрӯз баҳри пешбурди хоҷагии халқ саҳм мегузоранд. омӯзгорони муассиса зери роҳбарии муовини директор оид ба таълим Раҷабова Шарофат дар беҳтар намудани сифати таълиму тарбия тадбирҳои зиёдеро анҷом додаанд. дар муассиса дар як моҳ аз 2 фан ҳафтаҳои фаннӣ гузаронида мешаванд ки бо баргузории чорабиниҳои беруназсинфӣ, дарсҳои кушод, конфронсҳои адабӣ омӯзгорон онҳоро хотирмон мегузаронанд. ин ҷо консепсияи миллии тарбия иҷро мегардад. хонандагон ба маҳфилҳои гуногун дарсҳои иловагӣ ҷалб гардиданд. бо ибтикори шӯърои занони муассиса рӯзномаи девории Ёсамин ҳар моҳ бароварда мешавад ки духтарон он ҷо бо роҳнамоии устодон аз ҳаёти мактаб мақолаву лавҳаҳои ҷолибу шогирдонаро чоп менамоянд. кабинетҳои фаннӣ дар муассиса муҷаҳҳазонида шудаанд. дар миқёси шаҳру деҳот кабинети фанни химияи муассиса аз тарафи шӯъбаи маорифи шаҳр беҳтарин дониста шудааст. حکومت محلی و موارد ولایت و ما صنفی کابینت شیمیا با همین تجهیزات وارد ساختن ما نداریم که نصیب باشه نزدیک به اینجا با هر یک استال آب می‌گذارونیم و همه خوانندگان میتوانیم بعد هنگام اجرای تجربه لابراتواری از این استفاده کنیم. باعث افتخار است که 2 نفر خوانندگان مکتبی مؤسسه تحصیلات میانی رقم 29 خواننده صنف 11 سفر و صبرینه و خواننده صنف 10 رست یعقوب شاه در المپیاد شهری مکتب اسمان از فن شیمیا با موفقیت کارها را انجام داده صاحب جایهای افتخار شدند. من سفر صبرینه خواننده صنف 11 در المپیاد شهری جای دوم را اشغال کرده ام. با استاد خود رحیموف minnatdorӣ баён мекунам ва ман фани химияро хеле дӯст медорам. баҳри пешгирӣ аз сирояти бемории коронавирус ин ҷо чораҳои муассир низ андешида шудаанд. долону синфхонаҳо бо маҳлулҳои безараргардонӣ тамиз мешаванд. волидон бо муассиса робитаи зич доранд. ин аст ки бо дастгирии кумитаи падару модарони синфи 10 кабинети фанни биология тахтафарш карда шуд. дар ин кор саҳми раиси кумитаи волидон Раҷабова Гулнора ва омӯзгор Саидова Мавлуда хеле назаррас аст. дар назар аст ки чунин тадбир дар синфҳои 6 ва 9 роҳандозӣ мегардад. толибилмон дар муассиса дар рӯҳияи ватанпарварӣ, меҳнатдӯстӣ, инсонгароиву зебоипарастӣ, тарзи ҳаёти солим доштан тарбия мегиранд. Я Раджабова Рухангез, ученица 10 А класса школы номер 29, заняла первое место на Олимпиаде по русскому языку в городе Пенджикент. Преподаватель
Шодиева Гулрухсор Анбашоевна. Мне очень нравится изучение русского языка. Это был очень хороший опыт для меня. من نظرزاده سعید بک در آزمون فنی شهری جای دوم را اشغال نمودم. من میندار از معلم فنی همیشگویه هستم که آن کس مرا به این المپیاد تیار نمودند و من فن زبان ادبیات رو خیلی دوست می‌دارم. من جمیل جهانگیر خواننده صنف 8 در المپیاد شهری از فن فیزیک اجرا کرده سزاوار جای دوم گشتم. من در آینده می‌خواهم که معلم فیزیک شوم. ҳангоми наворгирии муҳити муассисаро тозаю обод дарёфтем. хонандагон дар синфхонаҳои гарму барҳаво таҳсил доштаанд. барои зимистонгузаронӣ дар муассиса 5.5 тонна ангишт 10 метри мукааб ҳезум захира карда шудааст. омӯзгорон дар гузарондани чорабиниҳои сиёсӣ саҳми босазо мегузоранд. 21 феврал интихобот ба маҷлиси вакилони халқи шаҳри Панҷакен даъвати шашум баргузор мегардад. дар муассиса ба ин маъракаи сиёсӣ пурра омодагӣ дидаанд. бояд зикр кард ки дар баробари таълиму тарбия додан омӯзгорон намунаи меҳнатдӯстӣ барои шогирдонанд. соли гузашта дар қитъаи замини назди муассиса омӯзгорон кишти картошкаро ба роҳ монда ҳосили дилхоҳ ба даст оварданд. муассиса дорои гармхона буда он ҷо сирпиёз парвариш меёбад. боварӣ дорем ки омӯзгорони муассиса соли хониши 2020-2021-ро бо дастовардҳои назаррас ҷамъбаст менамоянд. китоби навбати Мурод Седалии Мазори бо номи Нақши Суруд аз чоп баромад ки он аз рӯзгори ҳофизи шинохта Олим Бобоев нақл мекунад. оғози соли равон маҷмӯаи Мурод Саидалии Мазори бо номи Нақши Суруд аз чоп баромад. Мурод Саидалии Мазори дар ҷамоати деҳоти Лоиқ Шералӣ ба дунё омадааст. дастпарвари омӯзишгоҳи омӯзгории шаҳри Панҷакен ва донишкадаи ҳунарҳои зебои Тоҷикистон мебошад. Мурод Саидалии Мазори аълочии маориф ва илми Тоҷикистон буда соҳиби ифтихорномаҳои зиёд аст. ӯ муаллифи китобҳои Гулдастаи худрӯй, 101 ғазал, Модарнома, Падарнома, 5 лаҳзаи зиндагӣ, Фаромӯшат намесозам мазорам, 2 китоб барои бачаҳо, Чашми маъмул боядад, Гулдастаи муҳаббат, 1001 дубайтӣ, Панду андарсҳо, Соҳил туро интизор мебошад. Мурод Саидалии Мазори ҳоло дар нафақа буда даврони хуши пирӣ меронад. дар маҷмӯаи тозанашри Нақши Суруд муаллиф таронаву шеърҳои худро ки ба хотири ҳунарманди хушному хушсадо Шодравон Олим Бобоев эҷод кардааст гирд овардааст. аминем ки маҷмӯаи Нақши Суруд ба ҳаводорони шеър ва мухлисони ҳунарманди нотакрор Олими Искандар писанд меояд. бо иқдоми кормандони маркази ташаккули тарзи ҳаёти солим дар муассисаи таҳсилоти миёнии умумии рақами 25 шаҳраки Суғдиён корҳои фаҳмондадиҳӣ ҷиҳати пешгирии бемории COVID-19 гузаронида шуд. дар ҳамкорӣ бо маркази ташаккули тарзи ҳаёти солим ба муассисаи таҳсилоти миёнии умумии рақами 25 шаҳраки Суғдиён ба номи академик Бобоҷон Ғафуров омадем. кормандони маркази ташаккули тарзи ҳаёти солим ба хонандагон оиди пешгирии бемории суръатии COVID-19 маълумотҳо дода, ҳамзамон бо хонандагон савол-ҷавобҳо карда ба омӯзгорон варақаҳои иттилоотӣ бобати пешгирии бемории COVID-19 тақсим намуданд. дар ҷараёни боздид аз таълимгоҳ маълум шуд ки роҳбарият бобати омодагӣ ба фасли сармо тадбирҳои зарури андешидааст. ҳарчанд ки таъминоти барқ инҷо доимӣ мебошад. боиси хушнудист ки дар мактаб хонандагони аълохон аз ҷумла иштирокчиёни озмуни фурӯғи субҳи доноӣ китоб аст таҳсил доранд. من ملاجان مهرآور خواننده صنف 7B مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 25 به نام باباجان غفورov میباشم. من طوری 2 سال میباشد که در آزمون فروغ صبح دانایی کتاب است اشتراک نموده جایهای نمایان را گرفتم. من سال 2019 در آزمون فروغ صبح دانایی اشتراک کرده تا سطح جمهوری برآمده صاحب دیپلم سرخ و سپاسنامه گشتم. سال 2020 نیز با آزمون فروغ دانایی رفته رویتی اشتراک کردم. من با آموزگاران مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 25 با اتباع و اسماعیل ظریفی
ва директори китобхонаи марказӣ яҳёева миннатдории худро мерасонам ки тӯли 2 сол аст ки бо дастгириҳои ин устодон ман холаҳои баланд расидаам. ман дар соли 2021 ниятро дорам ки дар озмуни фурӯғи суби доноии китоб аст иштирок намуда ҷойҳои намоёнро ишғол намоям ва имсол мехоҳам дар номинатсияи дуюм аз ёд кардани хондани адабиёти муосири тоҷик иштирок намоям. аз корҳои афандӣ ҳайрон шуда механдӣ, як лундаи собунро ҳалво гуфта газидааст, аз дарди ишкам ҳар сӯ вой вой гуфта давидааст, тоқии напанавро заврақча гумон кардааст, онро ба оби дарьё оҳиста равон кардааст, аз сои дояашро аспак гуфта давондааст, тӯби ҳамсояашро тарбуз гуфта кафондааст, аз корҳои афандӣ ҳайрон шуда механдӣ. ман омӯзгори фанни химияи муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 25 ба номи бобоҷон ғафуров хоҷаҳон баҳрулло мебошам. бо ташаббуси асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои муаззами миллат ҳамасола дар ҷумҳурии тоҷикистон озмунҳои гуногун ба сатҳи баланд гузарода мешавад. хонандагони муассисаи мо бо як иқдом бо як маҳорату малакаи баланди омӯзиши фанҳо ва махсусан хондани китобҳои бадиӣ машғул ҳастанд. китобдори муассиса ва омӯзгорони фанҳои забон, адабиёт сиёсатҳои пешгирифтаи ҷаноби олиро ҳамеша пайравӣ карда худро чун пайрави пешвои муаззами миллат медонам. омӯзгорони дабистон дар радифи дигар масъалаҳо кӯшиш менамоянд ки шогирдонашон ба ватан, тоҷикистон ва мафҳумҳои муқаддаси модару сулҳ таваҷҷӯҳ доранд. офарин бар халқи тоҷик пешво дорад кунӯ, пешвои бо дили халқ ошно дорад кунӯ, аз миёни обу оташ бо сари боло гузашт, пешвои мардуми дар ошно дорад кунӯ. модарам мегуфт доим вақти хоб кун албатта бо паҳлӯи рост, он ҳама коре ки мекунӣ сар бигун бо қувваи бозуи рост. гули хушбӯй дар ҳамом рӯзе расид аз дасти маҳбубе ба дастам, бадой гуфтам ки мушки ё абири ки аз бӯйи диловезит мастам. умед аст ки муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 25 маҳз тавассути заҳмати устодону кӯшиши шогирдонаш минбаъд ҳам дар радифи муассисаҳои таълимӣ пешрафта қарор мегирад. гузориши Дилшода Ҳалимова, Исмоилҷон Холов аз муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 25 шаҳраки Суғдиён. тамошобинони азизу арҷманд, ин буд барномаи иттилооти пайғом. саломату сарбаланд бошед. хайр.